برادرجانو ویدیوی سنت شریف را تماشا کردیم. برادر ویزف میتی با بیان دمیتی ویزف میتی کلا تاجیک میگوی ایسوش دود زده گشته. مطرح چید گفتنیم اول گنارار تا بگو با ویزف میتی. ما ویزف میتی را قبول میکنم وقتی که گنارار ایت را میفهمم. یکم دیمش پس ای بای ما میخوام ترا پرانک کنم. برای چی که ما بیشتر کردم ترا چه خیلی که ترا گفتم شکستی. ترا موزی گفته شکستی بلوگرای پرانک نمارا. жёсткий пранка ждать кайма ма иншаллоҳ ин кора мекунам. баъд ай бародарое ки ҳақорат мекунед ҳақоратш накунем. бародаро гуноҳ гирифтан дар кор нест. ман аз ҳамам дели аждат надоштум ай ки ин хеле бад мекунам мақсад лекин хай гап нест. ҳамун лаҳза дар эмоция будам. ай подписчико бахшиш мепарсам ки мақсад ягон гапи куфр задем ягон гапи хато задем. снат да октагон бой мехоҳӣ, да уличный бой мехоҳӣ, шамшерт кати бой мехоҳӣ, корча кати бой мехоҳӣ, тавар кати бой мехоҳӣ, визифита қабулай гонорари соз бугу. инама тайёрам бойда любое время беғарзи питер одной да любой ҷо. барои чи беғарзи питер? барои чи ки тира ҳама уҷа мешиноса да питер. ман мехоҳам ки дар дубай кунем бой агар дилат бой мекаша бародар. ина бародар визифита ҳамун рӯз қабул карда будем. визифита бо қабулай гонорарта озвучивад ки ман тайёрам брат айдами бой мешем. барои подписчикои т мегум бародар ки марам ҳақорат карда. агар фикр накӣ ки подписчикои ма толка тира ҳақорат карданесушу подписчикои т маро ҳақорат карданд ки хая шӯхӣ кардай чӣ даро ҳақорат мекунӣ хелхе. гаптон тоғрия бародаро шӯхӣ кард. ҳамон лаҳзае ки ӯ шӯхӣ кард мақсад мо в состоянии набудем. ман ҳар рӯз 100 звонок 200 звонок кайда як рӯз. мақсад ман ҳамон ҳолатда камтар эмоция кати биромадам. яды гапҳои куфрам задагиам атрисат намекунам. чӣ гуфтанем брат? аввал та айман ждат ки жёсткий пранка қабул карди. хелет гуфти ки каси аудитория дорам маромад пранк кунам. жёсткий пранка аввал ждат ки баъд бояд ждат ки брат. боқи сарбаланд хонобод зинда бошӣ бародар. хали идеяе ки ма тида гуфта будам ки блогерҳо бояд ҳама сарҷамъ шавем, ҳама мақсад якдигарро поддержка кунем. подписчикота ту попросид ки чтобы мадам подписаться кунанд. ман подписчикома хоҳиш мекунам ки бародаро дастгирӣ кунем кадом блогери тоҷикай. мақсад якдигаримонро дастгирӣ кунем. беҳтарин кор меша чем як каси дигарро дастгирӣ кардан, чем як миллати дигарро. мо ҳамон вақте ки дуруж намешавем, ҳамон вақте ки худмона мақсад дӯст медорем, худмонро ҳурмат мекунем. якдигари худмона очта фалон, апата фалон, занта фалон. бародар ту зан надорӣ, ту оча надорӣ, ту хоҳар надорӣ. мақсад чихе мегӣ ки тоҷик бой мумкин нестае очта фалон. значит тоҷика очта фалон гӯа мумкинае бой мумкин нестае. ман фикр мекунам ба минени шахси ма лучи бой кунӣ да октагон чем оча як бародарро ҳақорат кардан. ман метонистам ки ҳамун рӯз мақсад амиқа эмоцияда будам. кӯшиш кардам ки на оча ҳақорат кардан, семьяро задиват накардам. мақсад дига бародаро ай ҳама чизи безеб семьяро задиват кардан. кадоме ки мардакай муъмин мегира хича мусулмон мегира бояд ҳақорат накунад бародаро. чихел ай модар ҳақорат мекунӣ бо мегӣ ки бой мумкин нест. ман дазе медонам одаме ки нависагия оча арди шумо фалон кунам. ман худам дар комментария ма буд удалитш кардам, заблокировать кардам бадбахта. оча арди шуморо фалон кунам. нахо тоҷик бой буроя. нахо ту бадбахт ҳаром ту тоҷик мегирихта очаи моро ҳақорат мекунӣ ки арди мо ҳам тоҷикем. ҳозир иҷада бохта чун мегирем. ҳанак чит гуфтанем снад?
бисёри баъди хали ихта реклама накардам. Бои ти қабул буд ҳамун рӯз любой ҷода любой хига мезанам кати имина ти кати брат. Любой ҷода бо мегум таки шамшер ҷангак хоҳӣ шамшер ҷангак мекунам кати реально курча ҷангак хоҳӣ курча ҷангак мекунам кати октагонда хоҳӣ октагонда берунда хоҳӣ берунда любой ҷода. ма ози ту гуфтаисти ки ҳамун рӯз мақсад пранки тира ма қабул накардам. ма ҳамун рӯз воспринимат накардам, лекин аёди ма ин буромад бирав брат. Ту фикр наки ки дар дили ма ягон кинаи чия. Просто ма мехоҳам тира ответим дар ин пранк кардагӣ. Реально ин постановка набуд. Мардум чӣ хеле ки хай мехоҳанд, чӣ хеле ки фикр мекунанд, ҳам хел нависанд. Ана ба одамое ки нависанд ки соати 9 ози ина соат чанда? Соат қариб 9 шудестай. Ина мақсад берун рӯзай ози. Читон гуфтани бародаро? Видео чанд соате да ки мебурояд ай рӯи соати видео сравнӣ накунед. Мақсад видео мешавад ки 3 рӯз пас мебурора, 5 рӯз пас мебурора, 1 ҳафта пас мебурора. Ана вақти занги телефония ба вай сравнит кардем, хиёл кардем ки ин видео постановка. Ин постановка набуд ин видео. Хай касе чи хеле ки мефаҳма, ҳам хел бифаҳма. Снад бовар кунӣ накунӣ, ай Москва чӣ шиносе дори топ питера пранкет мекунам. Жёсткий, ай тада жёсткий даже. Қабул кунӣ мекунӣ, накунӣ ман як бор пранкет мекунам брат. Хотя мард бояд қабул кунад ин чиза. Фикр мекунам бародаро мара правильно намефаҳмед. Ман бояд ответиям. Ман агар бои ира қабул намекардам, бо будан мардуме ки менависанд ки тарсид ихе ухе як одам тарсидан дар кор ягона Парвардигора. Ягон зоти одамизод наметарсам. Боқӣ сарбаланд Хонобод зинда ва саломат дар паноҳи Худо. Подписчикои Снайчари подписаться дама кунед. Подписчикои ман ай ҳамат хоҳиш мекунам амра ҳақ асти рост тифли бегуноҳ ақса зан. Зинда бошед. Лайки